25 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ корхонаи орди ба номи Маҷид Ҳафизовро ифтитоҳ намуданд. Ин корхона аз ҷониби корпоратсияи Тоҷвар бунёд шуда, иқтидори истеҳсолии он дар як шабонарӯз то 200 тонна коркарди ғалларо ташкил медиҳад. Ғалла аз Ҷумҳурии Қазоқистон ворид гардида, қабл аз коркард дар озмоишгоҳи махсуси корхона мавриди ташхиси сифат қарор дода мешавад. Мо хурсандем, ки бо ҷойи кори нағз ва шароити хуб таъмин шудем. Мо дар ин озмоишгоҳ пеш аз орд сифати гандумро мебинем ва баъдан сифати ордро мебинем, то ин ки ба мардум маҳсулотҳои хуб пешниҳод намоем. Барои таъмини мустақими воридоти ғалла корхона ба хатти роҳи оҳан пайваст буда, дорои ду амбори муосири нигаҳдории ашёи хом бо ғунҷоиши умумии 50 ҳазор тонна мебошад. Дар корхонаи орди ба номи Маҷид Ҳафизов 150 мутахассиси маҳаллӣ дар ду баст ба кор таъмин гардида, барои онҳо шароити мусоиду муосири корӣ ва маишӣ фароҳам оварда шудааст. Тавре иттилоъ дода шуд, таҷҳизоту дастгоҳҳои истеҳсолӣ ҷавобгӯ ба стандартҳои муосир буда, раванди истеҳсолот аз коркарди ашёи хом то бастабандии маҳсулоти тайёр тавассути се хатти автоматии бандубаст анҷом дода мешавад. Маҳсулоти корхона таҳти бренди Балхӣ дар борхалтаҳои 50 ва 10 килограммӣ истеҳсол гардида, асосан ба бозори дохилӣ пешниҳод мешавад. Мо кӯшиш мекунем маҳсулотҳои босифат истеҳсол кунем, бозорҳои дохилиро аз маҳсулоти ватании худ таъмин кунем. Мо дар оянда мехоҳем, ки аз 200 то 500 нафар ҷойи корӣ таъмин карда диҳем, занҳои хонашинро бо кори доимӣ таъмин кунем. Бо мақсади тақвияти занҷираи пурраи истеҳсолӣ масъулин ният доранд, ки дар ояндаи наздик дар назди корхона коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти нонӣ ва хӯроки чорво таъсис диҳанд. Ҳамчунин, дар асоси дастуру супоришҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати истифодаи самараноки нерӯи барқ бунёди нерӯгоҳи барқии офтобӣ ба нақша гирифта шудааст. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо масъулин ва мутахассисон ташаббуси бунёди ин корхонаи истеҳсолиро шоистаи таҳсин арзёбӣ намуда, барои фаъолияти самаранок, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти бо сифати ивазкунандаи воридот ва таъмини бозор бо маводи аввалияи ғизоӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. Дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ бо лоиҳаи бунёди маркази агрологистикӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ шинос гардиданд. Марказ дар самти ҷамъоварӣ, нигаҳдорӣ, коркард, андозабандӣ, бастабандӣ ва содироти намудҳои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ фаъолият хоҳад кард. Маркази агрологистикӣ аз бинои асосӣ, амборҳо ва сардхонаҳои муосир, ошхона бо 48 ҷойи нишаст ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. Иттилоъ дода шуд, ки корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи июни соли ҷорӣ оғоз гардида, анҷоми пурраи он то моҳи сентябри соли 2026 ба нақша гирифта шудааст. Ҳоло дар сохтмони мо 60 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо корҳои доимӣ ва маоши хуб таъмин мебошанд. Аллакай зиёда аз 40 фисади корҳо ба анҷом расида истодааст ва мо ният дорем, ки дар ҳамин муҳлати муайян карда шуда корҳамонро бо сифати баланд ва дар вақти муайяншуда ба анҷом расонида, ба халқи маҳбуби кишварамон пешниҳод кунем. Зимни муаррифии лоиҳаи ангоравии маркази агрологистикӣ иттилоъ дода шуд, ки дар марказ се хатти муосири андозабандӣ ва бастабандӣ фаъол мегардад. Пас аз мавриди истифода қарор гирифтани маркази агрологистикӣ 67 нафар бо кор таъмин мегарданд, ки аз ин шумора 40 нафар кормандони мавсимӣ мебошанд. Солҳои пеш маҳсулотҳои кишоварзие, ки истеҳсол карда мешуд, дар мавсим аксарияти онҳо талаф меёфт ва мо наметавонистем, ки бозорҳои ҷумҳуриро бо маҳсулотҳои кишоварзӣ таъмин намоем. Бинобар ин маркази агрологистикие, ки имрӯз сохта ба истифода дода шудааст аз ҳисоби Муассисаи давлатии рӯи соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, маблағгузории шарикони рушд, ба он мусоидат мекунад, ки занҷираи агробизнесро дар ин минтақа дуруст ба роҳ монем. Таъкид гардид, ки бунёди чунин марказ пеш аз ҳама ба таҳкими занҷираи таъминоти маҳсулоти кишоварзӣ, коҳиш додани талафот, баланд бардоштани самаранокии фаъолияти агробизнес ва афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ ва ашёи хом мусоидат хоҳад кард.